ассалому алайкум дӯстдорони бизнес. имрӯз дар бораи бизнеси клубник маълумот медиҳем. одатан клубникро қулфиной ё тӯтизаминӣ ҳам мегӯянд. қабл аз шурӯъи мавзӯъ аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ба канали мо яъне бизнес ва пул обуна шавед ва лайкро фаромӯш накунед то аз наворҳои нави мо бехабар намонед. парвариши клубник дар бештари минтақаҳои кишвар мусоид аст. аслан бештари одамон дар як содиқ 500-600 кӯчатро мешинонанд ва тарзи шинонидан ҳам бо тарзҳои гуногун аст. ва мо низ чуноне ки нақшаро мебинед бо ин тарз дар нақша тасвир намудем. дар як содиқ мо 11 ҷӯякро тасвир кардем ки аз ду тараф шинонида мешавад, яъне тариқи рӯбарӯ. масофаи байни ин тариқ 30 сантиметр ва бо дигар тарз бошад, яъне ки тариқи паҳлӯ бо паҳлӯ бошад 35 сантиметр, яъне 11 ҷӯяк ки ҳар як ҷӯяк 26 то кӯчат аз як тараф ва 26 кӯчати дигар аз дигар тараф, дар маҷмӯъ 52 кӯчатро ташкил медиҳанд. яъне агар мо 52 кӯчатро ба 11 зарб кунем, ҷавобро мебинем ки 572 кӯчат мешавад. ин дар тарзи заминӣ аст ки дар як содиқ 572 кӯчат дар бар мегирад ва масофаи байни ҷӯякҳоро 6 сантиметрӣ мондем ба хотири нигаҳубин ва ғун доштани ҳосил. ҳосилбандӣ вобаста ба сорт гуногун аст. мо ба ҳисоби миёна 2 килограмм мегирем ба ҳар сари кӯчат. агар 572 кӯчатро ба 2 килограмм яъне зарб кунем, ҷавобро мебинем 1144 килограмм мешавад, яъне 1 тону 144 килограмм. дар бозор вобаста ба мавсим арзиши клубник гуногун аст. мо ба ҳисоби миёна 8 сомонӣ ҳисоб мекунем, яъне агар 1 тону 144 килограммро ба 8 зарб кунем, мебинем ки ҷавоб 9152 сомон мешавад. бигзор 9152 сомон неву 8000 сомон. агар бо дигар тарз ниҳоро шинонем, аниқтараш бо тарзи фазоӣ, тақрибан 2200 килограмм ҳосил гирифтан мумкин аст ки даромад 17000 сомонро ташкил медиҳад. агар шумо бо тарзи технологияи галанде истифода кунед, ин боз хеле олӣ аст. айни ҳол дар кишварамон навъҳои гуногуни клубники амрикоӣ парвариш карда истодаанд. алал хусус сортҳои рубиҷен, флорида фортуна, сенеатсия ва дигар навъҳо парвариш карда истодаанд. бештари сортҳо ҳосилбандиашон хусусан ҳосили аввал аз моҳи апрел оғоз мешавад то моҳи июн ва ҳосили дуюмашон аз моҳи август то охири октябрро дар бар мегирад. клубник асосан талабот ба оби зиёдро дорад ва агар шумо барои ин гуна растанӣ гармхона кунед, боз фоидаи хуб ба даст хоҳед овард. ҳамватанони азиз, мақсади мо ин нест ки маълумотҳоро шумо шунида дарҳол бизнесро оғоз кунед, балки агар воқеан дӯстдори чунин кор ҳастед, аввалан маълумотҳоро беш аз 20 мутахассис пурсон шавед, ҷиҳатҳои мусбат ва манфиашро фаҳмед ва баъдан дар аввал камтар парвариши клубникро оғоз кунед, норасогиҳоро фаҳмед. агар манфиати хуб гирифтед, баъдан оҳиста оҳиста масоҳати парвариши клубникро зиёд кунед. агар дар раванди суханронӣ ба ягон иштибоҳот роҳ дода бошем, маъзарат мехоҳем. худованд нигаҳбонатон.